бача мара то 9 моҳагӣ ма ваъда кард, кӯдака нарас гуфт матра мегирам, ҳама 100% мешава. Ман ҳам қаждат кардам, интизор шудам, ина 9 моҳа шудам. Дар 9 моҳагим бача хест гуфт ман намехоҳам дига қатъи зиндаӣ кардан, ман дига қатъи ягон робита надорам. шаҳноз бидуни издивоҷ аз дӯстдоштааш ҳомиладор шудааст. дар ҷомеае ки ӯ зиндагӣ мекунад, таваллуди бидуни никоҳ ва издивоҷро маҳкум мекунанд. шаҳноз мегӯяд баъди ризоии волидайни ҷавон ба издивоҷи онҳо дилпурона чун завҷа бо ӯ алоқа доштааст. кӯдака нарас гуфт матра мегирам, ҳама 100% мешава. Ман ҳам қаждат кардам, интизор шудам, ина 9 моҳа шудам. Дар 9 моҳагим бача хест гуфт ман намехоҳам дига қатъи зиндаӣ кардан, ман дига қатъи ягон робита надорам. кӯдака ман алиментша месупорам, тамом. шаҳноз ба додситонӣ муроҷиат кардааст ва мехоҳад онҳо аз номусаш дифоъ намоянд. иддао дорад ки падари тифли батнаш ба ваъдаи издивоҷ ӯро фиреб дода, акнун дар як ҳолати ногувор танҳо гузоштан мехоҳад. духтура мерафтам, қатъи мерафт ки мегуфт пеши духтур медорам, бо яки кӯдака вайрон накунам. гирия мекард даже ки мегуфт ки кӯдака мон, матра мегирам, ман ҳар та нигоҳ мекунам, ҳар 3 моҳ як ҷоем, ман зан панд намегирам, ҳичи намешавам. мегуфтам ки яки ягон рӯз очат бига ҳами гапа, мегуфт ки нея и гап намешад, кор намешад. шаҳноз набиева ки 24 сол дорад, ба хотири ҷилавгирӣ аз бадномӣ борҳо хостааст исқоти ҳамл кунад, аммо мегӯяд ӯ ҳар бор падари тифлаш Муслим монеъ мешуд. ман ҳомила ки шудам, ӯро гуфтам, гуфт ки кӯдака тоза накун, матра мегирам, кӯдака тоза накун. рафт Русия коркунӣ рафт, ҳатто барои ки коркуна биёй мара бигира, очаш надод бад. рафт давҷоам натонист истода, 1 моҳ истод омад, гуфт ки мегирамад, ина ки то ина 9 моҳагӣ ман ҳамин ваъдара кардак. намедонам сабаб дар чӣ боша ки модараш намехоҳад. ман розӣ будан, хонамон омадан ку. ман як бор қатъи як гапаш ҷанг шудам, мумкин барои ҳамин. хонаводаи Муслим мегӯянд аз ахлоқи шаҳноз хушашон наомадааст ва ӯро лоиқи аъзои оила шудан намедонанд. ман рум намеша бо кадом рум кард ки мақсад мара апама дашном кадаги аю модару мақсад падарма хе гапо наистаги қа мақсад шармандагио дар байн шидаги ма кадом рум кард одама бо хона мебарам. Муслим иқрор аст ки тифли батни шаҳноз аз ӯст. ӯ мегӯяд омода аст тамоми хароҷоти фарзандашро бар дӯш бигирад, аммо наметавонад бо шаҳноз издивоҷ кунад. тамоми хароҷоте ки дар вақти зоидана баъдаи зоидана мешавад, ман ӯро ҳамаша ба ӯҳда мегирам. аз сабабе ки муносибаташ ба хонагиҳо бад шидагиай то ҳол бадай, ман мақсад вайро дар хона бурда наметавонам, не ки мақсад нигоҳубин мекунам. ҳоло шикояти шаҳноз аз болои Муслим дар додситонии ноҳияи Исмоили Сомонӣ мавриди баррасӣ қарор дорад. акси фарҳанги ҷорӣ бар тибқи қонунгузорӣ, духтару писари болиғ бо ризогӣ ҳам метавонанд муносибати маҳрамона дошта бошанд. агар ин муносибат ба ҳомила шудани зан биёварад, зан ҳуқуқ дорад барои пардохти алимент ба суд муроҷиат кунад. бо ҳама овардани ҳамон далелҳову ҳолат фактҳое ки тасдиқ мекунад муносибати онҳоро, ҳамин ҳолатҳоро ба суд пешниҳод кунад ки дар натиҷа суд ҳалнома оиди муқаррар кардани падарӣ ва рӯёндани алимент мебарорад. шаҳноз мегӯяд дар хонаи иҷораи падарандар зиндагӣ мекунад ва шароит надорад. ҷое кор намекунад ва намедонад баъд аз таваллуд бо кӯдаки беникоҳ ба куҷо хоҳад рафт. шаҳноз медонад ки қабл аз никоҳ ҳомиладор шуданаш зиндагии минбаъдаашро мушкил месозад. вақти ман шикояткунӣ рафтам, мара гуфтанд ки ягон кор карда наметонӣ. агар бача ки гуфта боша фарзандаму алимент месупора, тамом, дига ягон чи зиндаӣ кардан нахоҳра, ҳеч кам маҷбур кардан наметавона. ман намехоҳам кӯдаки ман беҳута калон шавад. ман надорам ягон ҷоям бирам, ягон чиам кунам. ман мехоҳам ки оилама мустаҳкам кунам.